салом дӯстон, интригаи қаҳрамонӣ дар кишварҳои Англия ва Италия то даври охирин ҷараён мегирад. Аз байни топ 5 чемпионатҳо танҳо дар ҳамин ду мамлакат қаҳрамон маълум нест. Дар се кишвари дигар аллакай ҳамаи чиз аён шуд. Дар Германия дастаи Бавария маротибаи даҳум пай ҳам бемушкилӣ ба чемпионӣ расид. Дар Испания имсол Реал Мадрид ба ягон рақиб имконият надода, бо сабаби мушкилиҳои он дастаҳо чемпиониро бо пои пиёда аз худ карданд. Дар Фаронса ПСЖ гӯё дар даври якум қаҳрамон шуда буд, ҳатто ҳеҷ дастаи мубориза набурд. Дар охирин бозии мавсим дар Премер Лигаву Серия А пайдо шудани ҳасосият моро водор кард дар бораи он андешаҳои худро баён кунем. Фақат дар канали мо маълумот пайдо карда метавонед ки дар кадом ҳолат чемпиони Англия ва Италия маълум мегардад. Пешакӣ мегӯем ки Ливерпул барои гирифтани 4 ҷоиза ба истило квадрупл дубора имкон пайдо кард. Аммо аз шумо ҳаминро тақозо дорем ки агар ҳоло ҳам ба канал подписатсия кунед, ягон зарар надорад. Барои паҳн шудани видео фақат кӯмаки шумо зарур аст. Дӯстон, чун ҳар вақта сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия надоранд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777 соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. кишварҳои Англия ва Италия интригаи қаҳрамониро дар чемпионатҳои дохилӣ то охир нигоҳ медоранд. Дар Англия барои ҷоизаи чемпионӣ дастаҳои Манчестер Сити ва Ливерпул муборизаи пуршиддат мебаранд. Баъд аз он ки дастаи клуб як бозиро бо Тоттенхем мусовӣ анҷом дод, каме дар пойгаи қаҳрамонӣ ақим монд. Сити 3 имтиёз пешсаф буд ва аммо дар бозии даври 37-ум манчестериҳо бо Вестхэм рақобат карда қариб бо чоҳ меафтиданд. Дар қисми якум ҳисоб 2-0 ба фоидаи лондониҳо буд. Аммо дар нимаи дуввум шогирдони Гвардиола камбек карда ҳисобро баробар намуданд ва ҳатто ғолибам мешуданд агар Марез аз пеналти тӯбро ба дарвоза мезад. Кай дар сети пеналти заданро ёд мегиранд. Ин метавонад барояшон ҷоизаи АПЛ нақд дошта бошад. Бе ҳамин ҳам интрига хеле афзуд. Акнун навбати Ливерпул аст. Агар Саутгемптон имшаб шикаст дода шавад, пас фарқ миёни Сити ва Ливерпул як давр пеш аз анҷоми чемпионат танҳо як имтиёзро ташкил хоҳад дод. Агар дар даври 38-ум ҳар дуи даста мусовӣ кунанд, Сити чемпион. Агар Сити мағлуб шаваду Ливерпул ғалаба кунад, клуб бо дастааш чемпион мешавад. Агар ҳарду ғалаба кунанд, Сити чемпион. Бори сеюм Ливерпул метавонад дар АПЛ беш аз 90 хол гирад, аммо қаҳрамон нашавад. Аммо умеди зиёд аз Стивен Ҷерард доранд ки бо Астон Вилла барои худи Ливерпул мушкилӣ эҷод кард ва акнун бояд қарзи худро вақте ки дар бозӣ бо Челси афтида буд баргардонад. Он вақт ӯ худашро ҳам чемпион эҳсос мекунад. Дар Италия низ ҳамаи чиз дар даври охирин маълум мешавад. Он ҷо барои қаҳрамонӣ ду даста Милан ва Интер мубориза мебаранд. Барои Милан дар даври 38-ум як имтиёз бас аст ки қаҳрамон шавад. Расонериҳо танҳо дар сурати мағлубияти худ ва ғалабаи Интер чемпиониро аз даст медиҳанд. Дар бозии охирини Серия А Милан бар муқобили Сассуоло ва Интер бар зидди Самдория рақобат хоҳанд кард. Усмон Дембеле ва Барселона то ҳол ба қарори муайян атрофи шаҳрномаи бозингари фаронсавӣ наомаданд. То ҳанӯз маълум нест ки Дембеле карьераи худро дар Барса идома медиҳад ва ё шарафи дастаҳои дигарро аз мавсими навбатӣ ҳимоя мекунад. Чандин даста ба ин футболбоз таваҷҷӯҳ доранд ва танҳо қарори Барса лозим аст. Зери роҳбарии хави футболбози фаронсавӣ ба сатҳи қаблии худ баргаштааст ва ба Барселона кӯмакҳои хеле зиёд мерасонад. Ассист ва голҳои Дембеле ба Барселона кӯмак карданд то ба зинаи дуввуми ҷадвал биёянд. Издивоҷ намудан ҳам ба Дембеле бисёр таъсири мусбӣ расонд. Баъд аз ин Усмон ягон маротиба осеб набардоштааст. Ин дар ҳолест ки қаблан Дембеле ҳамеша дар шифохона рӯз мегузаронд. шумораи хосгори худи Дембеле зиёд шуд. Бавария ҳам бо ӯ мароғ зоҳир кардааст. Ҳанӯз аз замони Боруссия Дормунд саёди ҳамаи дастаҳои Бундеслига ба Дембеле чашм духта буд, вале он замон Бавария бозингари хатти ҳуҷумро ба ҳайат ҷалб карда натавонист. Ӯ Барсаро интихоб кард. Акнун ки атрофи шаҳрномаи ӯ мушкилиҳои зиёд ҷо доранд, мюнхениҳо мехоҳанд инро ба нафи худ истифода баранд. Ӯро ҷойгузини Серж Гнабри карданиянд ки бо имзои қарордоди нави ӯ мюнхениҳо мушкилиҳо доранд. Нголо Канте метавонад дастаи худро иваз кунад. Дар ҷарони карьераи дар Челси доштааш Канте чанд маротиба метавонист ба дастаҳои дигар равад. Клубҳои зиёд ном бурда мешуданд, аз ҷумла замони Реал Мадрид ба ӯ таваҷҷӯҳи хос дошт. Пас он ба ин бозингар ПСЖ харидор шуд. Давоми ин солҳо Нголо Канте дар Челси боқӣ монд. Акнун як дастаи дигари кишвари Англия ба ӯ мароғ зоҳир кардааст. Ин Манчестер Юнайтед мебошад. Гуфта мешавад ки сармураббии нави девҳои сурх Эрик Тен Хаг хоҳиш кардааст ки роҳбарияти МЮ ин бозингарро дар
мувозанаи трансферӣ барояш муҳайё кунанд. Тен Хаг аз ҷиҳати тактикӣ ҳамаи бозиҳои Кантеро омӯхта ба хулосае омадааст ки дар дастаи наваш маҳз чунин бозингар лозим аст. Айни ҳол дар МЮ ба мисли Фред, Мактомине, Фернандеш бозингароне ҳастанд ки дар мавқеи муҳим масъул ҳастанд, аммо онҳо ба дард намехӯранд ки инро мураббии нав дарк кардааст. Онҳо бозингарони бад нестанд, аммо ба таври кофӣ вайронкор буда наметавонанд. Ягона бозингари ин мавқеъ Немания Матич аст ки акнун ба шиддат ва суръати Премер Лигаи Англия тоб оварда наметавонад ва расман эълон кардааст ки меравад. Аз ин рӯ Канте ба МЮ бояд оварда шавад то Тен Хаг дар атрофи ӯ ва Фернандеш бозӣ ба роҳ монад. Канте вайронкорӣ мекунад, дигарон созандагӣ. Тибқи хабарҳо футболбози фаронсавӣ дар Челси хушбахт аст, аммо агар дастаи шаҳри Лондон ӯро ба фурӯш гузорад, ӯ муқобили рафтан аз даста нахоҳад буд. Канте талисми муваффақият аст. Лестер бо ӯ афсонаи зебои футболро ҳадия кард. Челси ҳам ба қуллаи баланд расид. Ба ин таслим Манчестер Юнайтед сахт ниёз дорад. Ба дастаи Барселона баргаштани Лионел Месси имконпазир ба назар мерасад. Ин бозингари дастон дар ПСЖ ҳарчанд ҳамроҳи дӯсти деринаш Неймар бозӣ кунадам, чунон менамояд ки хушбахт нест. Ҳатто натиҷаҳои омории ӯ ҳам аз ин чиз дарак медиҳад. Дар рақобатҳои дастаи ПСЖ мушоҳида мешавад ки бозингарони дастаи шаҳри Париж ҳаракатҳои Леоро дар бисёре аз ҳолатҳо дарк карда наметавонанд ва ӯ ҳам эҳсоси бегонагӣ мекунад. Чунин нофаҳмӣ ба натиҷаҳои сусти дастаи шаҳри Париж оварданд. Агарчи ПСЖ қаҳрамони Фаронса ҳам шуда бошад, дар Лигаи Чемпионҳо бозам ноком шуд. Инам дар ҳолест ки аз ҷиҳати ҳайят ПСЖ қавитарин бозингарони оламро ҷамъ кардааст. Чӣ тавр метавонад Месси ба дастаи Барса баргардад? Падари Месси ки ҳамзамон кори агентиро дар ӯҳдаи худаш дорад, ба шаҳри Барселона омадааст. Рӯзноманигорони каталонӣ ин чизро дарк намуда ба фурудгоҳи Эл Прад рафтанд. Дар ҳол дар мавриди эҳтимоли бозгашти Месси савол дода шуд. Умедворам ки Месси рӯзе ба Барселона бармегардад. Ин буд посухи кӯтоҳи падари Месси. Баъзеҳо бар он назар ҳастанд ки агенти Месси ба Каталония барои омӯхтан ва баррасӣ кардани вариантҳо ва шартҳои баргаштани ӯ омадааст. Ӯ рост ба Камп-Ноу рафта, дар он ҷо бо роҳбарияти Барселона мавзӯи бозгашти Мессиро баррасӣ хоҳанд кард. Қисми дигари мухлисон бар он назаранд ки агар ҳатто Месси бори дигар ба Барса ояд, ин на ба нафи даста, балки бар зиёни он мешавад. Нав акнун бе Месси бозӣ карданро ёд гирифтанд. Кам-кам бозии онҳо часпоиш дорад, ба ҳамдигар унс гирифтан, ҳамдигарро дарк мекунанд ва ҳама медонад ки дигар ин Барселонаи Месси нест. Вале агар ӯ боз ба ҳайят ҷалб шавад, Хави маҷбур мегардад ки бозии сохтаашро ба мусор партофта ҳамаи чизро дар атрофи Месси ба роҳ монад. Барселона ба Лигаи Чемпионҳо рохат гирифт ва интизор меравад ки Мессиро барои кӯмак даъват мекунанд. Худи футболбози аргентиниам ташнаи ин мусобиқа мебошад ва ӯ бо дастаи худ Барселонаи бузург худоҳофизӣ накардааст. Ба ҳамин тавон дӯстон, бори дарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шударо аз ёд набароред. Бо шумо дунисти ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.